Бародар алҳол моро савол карданд, саволҳои таъҷилӣ будааст. Муҳтарам домулло, духтари бероҳгардеро хостам ба занӣ бигирам ва ӯро аз ин роҳ боз дорам, вале бо ин ояти қуръонӣ вохӯрдам, ки маро дар андеша вогузошт. Марди зинокор ва мушрик никоҳ намекунад, магар зани зинокор ва мушрикро, ки ин кор бар муъминон ҳаром карда шудааст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, мо қарор дорем дар дорухонаи Шифофармо ба шумо доруҳои табиӣ аз алаф тайёршударо аз дорухонаи Шифофарморо тавсия метиҳем. Масалан, барои бузбаланд шудан, барои буғумдард, барои боқувват кардани мардонагӣ, барои геморрой, женский здоровье, равғанҳои тозаи сиёҳдона, қисал ҳинди ва дигар ғайраҳо, барои хароб шудан, фарбе шудан, простатит, бисёр доруҳоро шумо аз дорухонаи Шифофармо метавонед бо боварии комил дастрас намоед. Рақамҳо дар рӯи экран, занг занед. Инҳо сабаб, Худо шифо, Шифофармо ҳама розии шумо. Шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро аз шаҳри Москва доранд, барои шумо беҳтарин компанияро тавсия медиҳем. Компания дорои мошинҳои замонавӣ аст. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта, ба сарҳади Қазоқистон бурда ва соғ саломат бо хости Аллоҳ оварда мерасонанд. Дар документҳо ягон мушкилӣ бошад, худашон ҳал мекунанд. Ва хубии компания дар ин аст, ки барои занҳо имконияти рафтанро додааст бо мошинҳои махсус ва ронанда зан мебошад. Аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо гап занед, барои шумо тахфиф карда мешавад. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون، والصلاة والسلام على من ختم به النبي وآله وأصحاب الذين هم قرات العيون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته. پروردگارا، در این روزی که بهترین روز هفته هست، خدای مهربان، ما یک گروه بندگانی هستیم که از گناه و از سهو و از خطا خالی نیستیم. خدایا، به حرمت این روز عظیمت، به حرمت این روز پرعجر، گناه های ما را مغفرت بگردان. و خدای مهربان، گذشتگان ما را رحمت و مغفرت بگردان. بیماری های ما را خدای مهربان شفای کامل نصیبشان بگردان. مسافرهای این جمعیت ما، این جمهوری ما را خدای مهربان صحت و سلامت به خاندانشان پس بگردان. و خدایا، در دل ما بندگانت محبت خودت را، محبت پیغمبرت را، محبت قرآن و اسلامت را جایگیر بگردان. و خدایا، غیرت و جسارت مردم مسلمان را باز هم زیاده بگردان. و خدایا، دین اسلام را بالای همه ادیان غالب و استوار نگه بدار و دشمنان اسلام پروردگار را ضعیف و نابود بگردان. و خدایا، این جمهوری ما را آرام بگردان، صلح و آسایشتگی را برپا و برقرار نگه بدار. و رئیس جمهوری ما را خدای مهربان عمرش را دراز و توفیقش را رفیق بگردان و باز محبتش را نسبت مردم این تاجیک زیادتر بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار برحمتك يا ارحم الراحمين. این مهمان ها را جا کنیم بچه ها. Як гурӯҳ меҳмонҳо ҳам алҳамдулиллоҳ ки аз райони Турсунзода омаданд, бародаро аз Ҳисор омаданд, бародаромон аз Душанбе омаданд. Албатта эҳтироми меҳмон ба ҳамаи мо ва шумо воҷиб аст. Хеле роҳи дароз тай мекунанд, барои зиёрати ҳар кадоми мо ва шумо меоянд. Худои меҳрубон ин қадамҳошона пурфайзу пурбаракот бигардонад ва Худованд бо сиҳату саломат ба хонадоншон бирасонад ва савоби зиёрати Худо дар номаи аъмолашон китобат кунад. Амин я раббалъоламин. Имрӯз ҳаштуми моҳи Рабиулаввал аст. Ба ҳамаи мо ва шумо маълум аст ки моҳи Рабиулаввал моҳе ҳаст ки дар ин моҳ ҳабиби Худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба дунё омаданд. Худованд бо аср қасам мехӯрад: валъаср иннал инсана лафи хуср. Баъзе муфассирон бар ин рафтанд ки ин қасами Аллоҳ ба аср хӯрданаш ба асри пайғамбар аст, ки замони пайғамбари Худо ба дунё омад, як табаддулот, як инқилоби дунёро фаро гирифт ки мардумро аз торикӣ, аз гумроҳӣ ба равшанӣ ва ба ҳидоят далолат кард. Ин моҳ моҳе ҳаст ки ҳар кадоми мо ва шумо бояд хурсанд бошем, моҳе ҳаст ки бояд ҳар кадоми мо ва шумо шукрона ба сӯи Аллоҳ кунем. Зеро дар китоб соҳиби меъроҷу нубувват ҳикояе меорад ки Сувайба ғуломи Абулаҳаб буд. Абулаҳабе ки душмани сарсахти пайғамбари Худо буд, агарчанде ки вай амаки пайғамбар буд. Вақте ки оят омад: ва анзир аширатака алақрабин, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, Худо хитоб дорад, аз ҷод хез, аввалин тарс, аввалин даъватро аз авлоди худат сар кун. Вақте ҳабиби Худо фарёд зад, тамоми хешовандҳоро вақте ҷамъ кард, ба онҳо гуфт: агар ман гӯям ки аз паси ин кӯҳ як гурӯҳ малоикаҳое ҳастанд ки агар заррае ишора кунам тамоми мардуми Маккаро нобуд мегардонад, бовар мекунед ё на? Гуфтанд: ҳамагӣ бовар мекунем, зеро Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ту дар умри худ ҳеҷ гоҳ дурӯғ гуфтагӣ нестӣ. Гуфт: мабодои ин гуна ки бошад, ман имрӯз пайғамбар ҳастам, ман ҳар кадоми шуморо аз Худо бим медиҳам, тарс медиҳам. Тарк кунед ин бутҳову ин аловҳое ки мепарастед, ба сӯи Худо ягона баргардед. Ҳамин Абулаҳаб, ҳамин амаки пайғамбар, ҳамин душмани сарсахт аз ҷои худ хез чӣ гуфт? Таббан лака саиру лявм алиҳаза ҷамаътана. Эй Муҳаммад, ҳалок шавӣ ту, ин рӯзи дароз моро ҷамъ кардӣ барои ҳамин як сухане ки ту пайғамбар шудӣ. Ана ҳамин душмани сарсахт гуфт, нозил шуд таббат яда. Ана ҳамин душмани сарсахт канизе дошт ба номи Сувайба. Вақте мегӯяд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба дунё омад, рӯзи душанбе буд, дар хонаи бародари Абулаҳаб Абдуллоҳ, падари пайғамбар. Сувайба ки канизи Абулаҳаб буд, дар ҳол омаду ҳадя ва хабар дод: эй Абулаҳаб, имрӯз дар хонаи бародари ту фарзанде таваллуд шуд. Абулаҳаб аз кӣ будани Муҳаммаду чӣ шудани Муҳаммад дарак надошт. Хурсанд шуд ки дар хонадони бародари ман фарзанд таваллуд шуд. Дар ҳол ин Сувайба ра аз каниз будани худ холӣ гардон, ба хотире ки ту як хушхабаре барои ман овардӣ. Соҳиби Меъроҷ нубувват мегӯяд, ҳамин Абулаҳаба дар хоб дидан, гуфтан ҳолат чӣ гуна ҳаст? Гуфт ҳоле ки ман дорам ҳеҷ дӯзахӣ мисли ман ҳол надорад. Лекин ҳамон шаби душанбе гуфт азоби ман камтар мешавад, ба хотире ки ман аз таваллуди пайғамбар карда будам. Вақте ки ин душмани Худо, ин душмани пайғамбари Худо, азоби ӯ ки кам шавад, пас ҳоли мо ва шумо одамои муваҳҳиду дӯстдорҳои пайғамбар чанд қадар баланд бошад, худтон қазоват кунед. Ла юъмину аҳадукум ҳатта акуна аҳабба илайҳи мин валадиҳи ва волидиҳи ваннаси аҷмаин. Равоҳу Муслим. Пайғамбари Худо мегӯяд имони шумо эй умматони ман комил нест, имони шумо мустаҳкам нест то замоне ки агар маро аз фарзандҳотон, маро аз падару модартон, маро аз тамоми ёру рафиқтон, маро аз тамоми он моле ки дорен дӯст надорен. Имони шумо комил нест. Зеро дар асл мо аз пайғамбари Худо қарздор ҳастем. Зеро замони пайғамбари Худо омад, мо ва шуморо аз ахлоқи ваҳшиёна, мо ва шуморо аз роҳи гумроҳӣ наҷот доду ба ин равшаниву ба ин ободиву ба ин бандагии Аллоҳ мо ва шуморо оварда расонид. Худо раҳмат кунад, ҳазрати Мавлавӣ Ҷунунӣ мегӯяд шикаст Аҳмад дар ин ҷо сад буту санг. Замоне омад ин бутпарастиҳо буд, мардум дар бехи бутҳо меафтиданд, Худо гуфта ӯро ибодат мекарданд. Шикаст Аҳмад дар ин ҷо сад буту санг, гирифт майдон зи хуни мункарон ранг, ки то омад муваҳҳид шуд Худогӯ, зи бутхона ба масҷид кардаанд рӯ. Мо ва шумо бутхонаҳоро тарк кардем. Ин масҷиде ки имрӯз дарҳои кушода дорад, ин ҷавонҳое ки имрӯз дар беҳтарини сурат нишастанд, ҳама ин туфайли Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам аст. Мо бояд ва дӯст дорем, бояд аз ӯ мо дифоъ кунем, бояд ки албатта он дине ки ҳаққе ки Худо ба воситаи Муҳаммад ба мо ва шумо расонид, дар ҳама ҷо бояд ҳимоягар бошем. Ҷон моро барои Қуръону ҷон моро барои ислому ҷон моро барои Муҳаммад ҳар замон бояд ки таслим кунем. Ҳабиби Худо чӣ мегӯяд? Масали ва масалу л-анбиё камасали раҷулин бана даран фаатаммаҳа ва акмалаҳа илла мавзиа лабина. Ҳабиби Худо мисоле оварданд, мисоли ман гуфт ва мисоли тамоми пайғамбарҳое ки ҳаст, ба манзалаи як марде ки хона бино мекунад, ба манзалаи ҳамун аст. Фаатаммаҳа ва акмалаҳа, як марде ки хонаро бино мекунад, пурра тайёр мекунад, беҳтарини нақшу нигора мекунад, илла мавзиа лабинатин. Ҳабиби Худо гуфт магар як ғишт, як ҷои ғиште холӣ ҳаст, дигар қаср ҳеҷ ҷои айбш надорад, ҳеҷ камбудӣ надорад. ويجعل الناس يدخلونها ويتعجبون منها لولا موضع اللبینه. پیغمبر خدا گفت بعد مردم میآید این خانه تیار را میدرآیند، اطراف او را نظارت میکنند، افسوس میخورند، لب میگزند از حساب این قدر قصر، میگویند زیبا هست، مگر همین جای غشته که خالی هست، اگر همین پر میشد دیگر در این قصر هیچ گپی نبود، هیچ کمبودی نداشت. پیغمبر چی گفتند؟ فانا موضع اللبین جئت فختمت الانبیاء. انا همون موضع خالگی غشت من هستم، آمدم تا که مکمل گردانم همه پیغمبرها را، تا که زینت دهم همه پیغمبرها را. انا همون موضع خالگی من هستم. انا سید ولد آدم یوم القیامه اول من ینشق عنه القبر. حبیب خدا میگه من سردار فرزندهای آدم هستم در روز قیامت، لا فخر، من به این افتخار نمی کنم، این نعمتی هست که خدا فقط بر من داده است. و اولین قبری که در روز قیامت کشاده می شود قبر کیست؟ حبیب خدا گفتن قبر من است. اولین قبری که در روز قیامت کشاده می شود. بود تا زنده آن حبیبی ودود، بود تا زنده آن حبیبی ودود، در غم عاصیان امت بود. تا زمان حضرت میگوید زنده بود، حیات داشت، تا 63 سال حیات خودش که 23 سال این در دعوت و پیغمبری گذشت. تا زنده آن حبیبی ودود، در غم عاصیان امت بود. وقتی رفتن حبیب آزاده، امتی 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 گفته گفته جان داده. حضرت زمانی که از دنیا گذشتن دیگر این سختی جانم حس نکردن و سختی جانم تکیه هم نکردن، فقط چی گفتن؟ امتی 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 گفته گفته جان دادن. روز رستاخیز شود آغاز، آن روز قیامتی که در پیش است، آن روز وقتی میگوید آغاز می شود، روز رستاخیز شود آغاز، امتی امتی گفته گفته خیزد باز. زمان قبرم که کشاده شود از جاش نه پدر نه مادر نه اولاد نه فرزند، امتی امتی، حال امتی من چی باشد؟ حال امت چی باشد؟ حضرت در دوام چی گفتند؟ وقتی رفتن سختی جان دید، گفت ای پروردگار عرشی مجید، سختی جان این چنین باشد، امتانم مطیق این باشد. وقتی حضرت میگوید سختی جان دیدن، چگونه که خود دعا میکردن اللهم اعینی علی سکرات الموت و غمرات الموت. زمانهایی که بیمار بود حبیب خدا دعا میکرد پروردگارا برای کندن جان من، برای این سختی هایی که در جان کندن است، برای حبیبت آسان بگردان. وقتی میگوید همین حالت شد، وقتی که این حالت وزنی که بالاش آمد و پروردگار چی گفت؟ ای پروردگار عرشی مجید، سختی جان این چنین باشد، امتانم مطیق این باشد. من که این سختی جان با این قدر قدر و قیمتی خود که کشیدم، تمام امتی من این سختی جان میکشد. از این خاطر از درگاه تو چی طلب دارم؟ سختی جان امتان من بدهی جمله را به جان من. پروردگارا من از تو فقط طمع دارم، فقط زاره و تولا دارم که هر سختی که در جان من است همشه پروردگارا از امت من کنده و در جان من بگذار. این بود غمخواری پیغمبری خدا نسبت هر یک امت، امتی که امروز پروای سنت حبیبش ندارد، امتی که امروز تکیه بر سنتش ندارد. و حضرت باشد تمام عمر به گریه و تمام عمر به زاره به سوی پروردگار که امتی مرا خار نگردان، امتی مرا ذلیل نگردان، امتی مرا در روز قیامت شرمنده نگردان. ای پروردگار چی گفت؟ اذن لا ارضا و واحدا من امتی فی النار. پروردگارا گفت با عظمتیت قسم از تو راضی نمیشم تا زمانی که یک امتم در آتش دوزخ باشد. من از تو راضی نمیشم، از تو راضی نمیشم. نماند به زندان دوزخ اسیر، کسی را که باشد چنین دستگیر. حضرت سعدی بیهوده هم نگفته نماند به زندان دوزخ اسیر، کسی را که باشد چنین دستگیر. نماند به عصیان کسی در گرو، که دارد چنین سیدی پیش رو. الحمدلله پروردگارا به سوی تو هزارها شکر میکنیم که ما را چنین پیشوا دادی، چنین معلمی با غیرت دادی. خدایا غیرتی او را، جسارتی او را در دل همه ما امتان جایگیر بگردان. آمین یا رب العالمین. انشاءالله ما خدا خواسته باشد در باب این محبت پیغمبری خدا، در باب عاشق بودن بر محمد صلی الله علیه و سلم انشاءالله یک روز اعلان میکنیم، صحبت ها میکنیم. من برای شما فقط یک عشق مالک ابن انس گویم که صاحب مذهب بودن. حضرت مالک ابن انس میگوید در مدینه منوره حیات به سر میبردند. صاحب مذهب است، مثل مذهب ما و شما ابو حنیفه رحمت الله علیه. میگوید هیچگاه از مدینه بیرون سفر نمیکرد. گفتند چرا از بیرون از مدینه نمیبرایی؟ میگفت میترسم که اگر بیرون مدینه روم شاید که خداوند جان مرا بیرون از مدینه گیرد، من از پهلوی پیغمبر خدا محروم شوم، از شهر پیغمبر خدا محروم شوم، برای همین تا مردن برای من سفر کردن حرام است. گفتند این عشق بینید، این عاشقی را بینید. حضرت در کوچه های مدینه میگوید قدمهاش میگذاشت و در هر یک قدمش چی به خیالش میآمد که شاید که همینجا قدم پیغمبر باشد و پاش میگد بالای همون قدم میگذاشت. میگوید قسم به خدا، میگوید امام مالک ابن انس، هر شب پیغمبر خدا را در خواب میدیدم، هر شب. چگونه عاشق ها بودند. ای الله. سوال ها را انشاءالله من جواب میگویم و بعدا خدا خواسته باشد جمعه آینده در باب خیر و احسان و فضیلتش، زیرا بعضی بیچاره های کورفهم، بعضی بیچاره های حسد و حاسدان و بخیل ها، بیچاره هر گونه آوازه ها و دروازه ها تا کجاهای برده رسانیدن، گویا که حاجی میرزا زیدی صدقه باشد، گویا حاجی میرزا صدقه را من میکردگی باشد، دیگر نمییابند، کمبودی نیست، باید که یک کمبودی یافتن در کار. چگونه من مقابل قرآن سخن میگویم، چگونه من مقابل احادیث پیغمبر خدا سخن میگویم، زمانی که پیغمبر خدا میگوید والذی نفس محمد بیده ما نقص مال عبد بالصدقه، قسم به الله میگوید پیغمبر خدا که اگر امت من در راه الله صدقه کند مال او کم نمیشود. همون بیچاره هایی که حسد دارن به خدا قسم متن یک حدیث از یاد نمیدانند، متن یک حدیث از یاد نمیدانند، از حدیث هم دورن بیچاره ها، از علم هم دورن بیچاره ها، فقط یک حسد و بخل و کینه و در دلشان جا کردن، قریب که از دین میبرایند، از حساب حسدشان درک ندارند. بسم الله الرحمن الرحیم. این برادر الحال ما را سوال کردن، سوال های تعجیلی بوده است. محترم داملا، دختری بیراهگردی را خواستم و زنی بگیرم و او را از این راه باز دارم، ولی با این آیت قرآنی وا خوردم که مرا در اندیشه واگذاشت. مردی زیناکار و مشرک نکاح نمی کند مگر زنی زیناکار و مشرک را، که این کار بر مؤمنان حرام کرده شده است. این آیت برادر عزیز از آیت سوم سوره نور است که خداوند در این آیت البته آشکارا واضح گفتگی هست که مردی زیناکار زنی زیناکار را گیرد، مردی مشرک زنی مشرکه را گیرد. لیکن این آیت را آیت 32 همین نور باز منسوخ کردگی هست. برای همین شما می توانید که به آیت 32 همین چیکار کنید؟ نظارت کنید. هنه آیت 32 آیت این سیوم نور بیکار کردگی هست. حتی از این خاطر نزد احناف، نزد حضرت ابو حنیفه حتی عباره ها هم است که و حبلا من زنا ولا تطاع حتی تزع، یعنی اگر یک زنی که از زنا هم حامله دار شده باشد، ابو حنیفه روایتش نزد مذهبش از زنا هم که حامله دار شده باشد و یا نکاح کردن درست است، فقط چکار نمیکند؟ فقط با او خانه‌داری نمیکند تا زمانی که این زنا، این ولد زنا را تولد نکند. از این خاطر یعنی جایز است که اگر یگان زن زیناکارم که شما اگر یک زن بیراهه را اگر شما به زنی گیرین تربیه کنین، انشاءالله این شما ثواب میگیرین. یا اگر جوانی که بینکاح با یک دختر گشتن، خب دختر را حامله دار کردن، ана ин ҷавона метавонад ки ҳамин зане ки бо ӯ гаштанд беникоҳ ҳомиладорш кардааст, ваям никоҳ кунад, гирад, ҷоиз мешавад. Лекин барои ине ки насабаш маълум аст аллака, яъне ҳамон ҳамл аз ҳамин бача аст, маълум аст, ин метавонад ки то зоидани ҳамон кӯдак бо ин зан чикор кунад? Хонадорӣ кардан гирад. Лекин ин фарзанд валади зино ҳукм карда мешавад, зеро ки дар байни инҳо никоҳ вуҷуд надошт. Домлои ширин сухан, ин бародараш аз ноҳияи Восеъ будааст. Фитаҳои магнитофоне ки дар онҳо сурудҳои сарояндагон сабт шудааст, дар назар дорам аудиомагнитофонро, ва ҳамчунин фитаҳои сабтшудаи каломуллоҳ бо тафсираш, амри маъруф, аз ҷумла бо садои шуморо мефурӯшам. Кори хуб мекунам ё бад? Ман барои ҳамаи шумо бародарои азиз то имрӯз алҳамдулиллоҳ ки аз ояти Қуръон берун нашудам, то имрӯз аз аҳодисҳои саҳиҳ пайғамбари Худо берун нашудам. Боз мегӯям, Худованд дар Қуръон дар сураи Муъминун мегӯяд: қад афлаҳа алмуъминун аллазина ҳум фи салотиҳим хошиъун валлазина ҳум ани ллағви муъризун. Худованд чӣ мегӯяд? Ба таҳқиқ наҷот ёфт кадом муъмин, кадом мусалмон, кадом мусалмон наҷот ёфт? Ҳамон мусалмонҳое ки дар намозшон хошиъ ҳастанд, дар намозшон тарсананда ҳастанд, намоз аз барои Аллоҳ мехонанд, намоз оҳиста мехонанд, намоз бо рукӯъ ва бо саҷдаҳои мулоим мехонанд. Инҳо гуфт наҷот ёфтагӣ ҳастанд. Зеро ман дирӯз дар як маърака будам, Фархор, унҷа моро савол карданд ки ҳамин намозе ки тез хонда мешавад, оё дар ҳамин ягон ваъид аст, ягон хабаре дар Қуръон омадааст? Ана дар зери ҳамин тафсири ояти Қуръон муфассирон мегӯянд ки намоз бояд ки хошиъона бошад, намоз бояд ки бо тарс бошад, намоз бояд оҳиста бошад. Зеро ман барои шумо ҳадиси Абу Саиди Худариро гуфта будам, худи суҳбати вай аст, ин саҳобаи пайғамбар аст. Вақте аз як нафаре пурсид, нигоҳ кард ки бисёр намоза тез мехонад, рукӯъҳои тез дорад, саҷдаҳои тез дорад. Ҳазрат нороҳат шуданд саҳобаи пайғамбар, зеро вай намози пайғамбарро бо чашм дидагӣ буд. Фарёд зад, гуфт: кам тусалли ҳазиҳи салот? Бародари азиз гуфт: ин намозе ки алҳол хондӣ чанд сол шуд хонда истодаӣ? Мунзу 40 сана. Гуфт: ай Абу Саид, 40 сол шуд ки ин гуна намози тез мехонам. Ҳазрат чӣ гуфтанд? Мисли мо тарсиданд ё мисли мо риоя карданд? На, онҳо риоя намекарданд, онҳо наметарсиданд, онҳо ҳамта ошкоро мегуфтанд. Гуфтанд: ай ҷавон, ма саллайта мунзу 40 сана. Гуфтанд: қасам ба Аллоҳ, гуфтанд, ту 40 сол намоз нахондӣ. Лав митта митта ала ғайри фитрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Агар ту бо ҳамин намозат аз дунё мегузаштӣ, ҳатто ти дар дини муҳаммадӣ набудӣ. Ин сухани Абу Саиди Хударист. Дар давомаш чӣ гуфтанд? Худованд боз кадом мӯминҳо наҷот меёбад? Валлазина ҳум ани ллағви муъризун. Он мӯминҳое ки аз шунидани суханҳои лағв, суханҳои беҳуда паноҳ талаб карданд, инҳо дар назди Худо наҷот меёбанд. Агар ҳамон сарояндае ки суханҳои бемаъне дорад, шеърҳое дорад ки аз тарбия берун аст, ахлоқи ҷавонҳоро вайрон мекунад, ин гуна сурудҳоро гӯш кардани мо ва шумо сабаби наҷоти мо ва шумо нест. Зеро ки инна самъа валбасара валфуад куллу улаика кана анҳу масъул. Худованд дар Қуръон мегӯяд: яқин донед чашмҳотон, гӯшҳотон, дастҳотон, пойҳои шумо дар рӯзи қиёмат аз ҳаёти шумо назди ман ахбор медиҳанд. Дар кадом роҳ сарф шуданд ахбор медиҳанд. Шумо худтон хулосаша бароред. Дирӯз мо дар як маърака будем, бисёр як суҳбати аҷиб шуд ва ҳатто як бародари хеле қимати мо аҷоиб як сухане гуфтанд. Гуфтанд дар ҳамон сурудҳои бемаъние ки баъзе сарояндаҳо месароянд тамошо кунем, гуфтанд ҳамон маъракада фақат занак мемонаду кӯдак, дигар ҳеҷ кас намемонад. Мӯйсафедҳои оқила ҳеҷ каса намебинӣ, одамҳои аҳли хирата дар ӯ маърака намебинӣ. Шумо ҳаминро мушоҳида кардед худтон? Дар мағозае ки савдо мекунам, инаш аз Ховалинг будааст. Чиптаҳои бурдноку бебурд ташкил карданду мефурӯшам, яъне спринт. Ин кори ман ба қимор вобастагӣ дорад ё на? Агар гунаҳгор шуда бошам, чӣ кор кунам? Аъузу биллаҳ. Азизуллоҳ, ин бародар Азизуллоҳ ном доштааст. Яъне спринт, инора аз рӯи нуқтаи назари ислом ҳар чизе ки бурду бохт дошта бошад, вай ба қимор омехта аст, вай аз ҳисоби қимор ҳисоб карда мешавад. Яъне ба қимор албатта ба албат вобастагӣ дорад ва Худованд дар Қуръонам ҳамаи мо ва шуморо аз хӯрдани арақ, аз қиморбозӣ, ояте ки ман дар боби арақ барои шумо суҳбат карда будам, аз қиморбозӣ, аз арақнӯшӣ, аз бутпарастӣ, аз фолбинӣ, ки инҳоро Парвардигор дар Қуръон ҳаром гуфт, палид гуфт ва мо ва шуморо гуфт агар аз инҳо дурӣ ҷӯед наҷот меёбед. Инам аз ҳамон ҷумлаи чӣ ҳаст? Ҷумлаи қимор ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Домлаи муҳтарам, кӯдаки майдаро 4-5 соларо гуфтани бисмиллоҳро ва сураро ёд диҳӣ убол аст? Мегӯянд ки убол аст, чунки беақл ҳаст, ё писар ё духтар. На, балки имрӯз алҳамдулиллоҳ 5 сола бача ҳофизи Қуръон аст, 5 сола духтар имрӯз ҳофизи Қуръон аст. Инҳоро ҳар кадоми шумо, пайғамбари Худо чӣ гуфтанд? Аввалин калимае ки ба забони кӯдак бояд ронда шавад ин чи аст? Ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммаду расулуллоҳ аст. Ина бояд имрӯз мо ва шумо бениҳоят дур шудем. Имрӯз лаби дастархонда менишинем, фақат муллоҳоро ғайбат мекунем. Имрӯз лаби дастархонда намешинем, ғайбати ҳамсояҳоро мекунем. Як тӯда фарзанд дорӣ, 9-10 фарзанд. Тасаввур кун ки ту 9 та бало ба сари худ овардагӣ ҳастӣ, агар аз ӯҳдаи инҳо набароӣ, агар инҳоро ту тарбия карда натавонӣ. Инҳоро назди дастархон ки нишастем, фарзандҳои чӣ духтартон бошад, чӣ бачаҳотон бошад, насиҳатшон кунед. Ҳамин аз раҳмати падарам дар овони хурдим аз ёд карда будум. Яъне он сураҳоеро ки шумо дар хурдӣ аз ёд мекунед, вай дар сари шумо нақш мебандад, мисли нақши дар санг аст, вай ҳеҷгоҳ гум намешавад. Ин сураҳое ки шумо дар сину соли баланд аллакай аз ёд мекунед, ин аз ёди шумо дарав меравад. Аз ин хотир кӯдакҳоро дар ҳамун хурдӣ таълим диҳед, ба ислом наздик кунед, ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам шинос кунед. Ина моҳи мавлуд аст, дар лаби дастархон ки нишасти бачам, медонӣ ки ҳамин моҳ моҳи Муҳаммад таваллуд шудани саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Муҳаммад падараш Абдулло ном дошт, модараш Омина ном дошт, фалон қазан дошт, 6 та фарзанд дошт, фарзандош ино буд. Омадани Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба дунё аз ин вазифаҳо иборат буд. Гуфта инҳоро ба фарзандҳо таълим диҳед. Ин убол нест. Ҳоле баъзе бародарҳо мегӯянд ки агар фарзанди хурд дар паҳлӯи ту омада намоз хонад дар хона, инам гуноҳ аст гуфтагӣ, инам гуноҳ нест. Барои чӣ пайғамбари Худо гуфтанд намозҳои сунната дар хона хонед? Барои чӣ гуфтанд нофилаҳотона дар хонаҳо хонед? Як ҳикматш ҳамин аст ки кӯдаки ту вақте 2 сола аст, 3 сола аст, 4 сола аст, ҳамон хаму ростшавии туро вақте ки мебинад, омада дар паҳлӯи ту чӣ кор мекунад? Ваям одат мекунад, ваям хаму рост мешавад. Аз падараш шояд ки пурсад, шояд Худо дар зеҳни ҳамон кӯдак дарораду аз падараш пурсад: падар, чаро ту хам мешавӣ? Чаро ту саҷда мекунӣ? Падар чӣ мегӯяд? Охи Аллоҳ вуҷуд дорад, мо бандаи Худо ҳастем, мо бояд Худоро ибодат кунем. Эй фарзанди ман, ту ҳам фардо калон ки шудӣ, ан ҳамчунон Худоро ибодат кун. Ин вазифаҳои ҳар як падару модар аст.